дар Тоҷикистон барои баррасии маҳдуд ва ё ҳатто манъи ворид шудани занони сатрпӯш ба ташкилоту идораҳо як комиссияи вижа таъсис ёфтааст. Дар назди аъзои ин гурӯҳ вазифа гузошта шудааст ки шакли қонунии манъи ҳиҷобу рӯсарии занонро ҳангоми ворид шуданашон ба тамоми ташкилоту идораҳо муайян кунанд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд. Абдулло, салом. Хуб, барои Тоҷикистон мавзӯи мубориза бо ҳиҷоб, сатру рӯсарӣ ки аз он мақомот ҳамчун либоси ба фарҳанги тоҷикон бегона ном мебаранд нав нест. Рейду маъракаҳои таблиғотӣ дар кӯчаҳо бурда мешуданду мешаванд. Пас ташкили комиссия ба чӣ хотир аст ва ин ташаббус аз кадом идора баромад? салом Шало. воқеан мавзӯи мубориза бо сатру ҳиҷоб ва ё ба гуфтаи мақомот аз байн бурдани тақлидкорӣ ба либоспӯшии ба тоҷикон бегона дар миёни занон нав нест, аммо дар ин росто Кумитаи занон ва оилаи Тоҷикистон моҳи қабл бо навиштани як нома аз додситонии кулли Тоҷикистон дархост кардааст ки ба таври қонунӣ вуруди занҳоро ба сатру ҳиҷоб ба идораву ташкилотҳо новобаста аз шакли моликият, яъне чӣ давлатӣ ва чӣ ғайридавлатӣ манъ кунад. додситонӣ ба навбаи худ ба дастгоҳи иҷроии раис ҷумҳур муроҷиат кардааст ва дастгоҳи иҷроия ба маркази миллии қонунгузорӣ супориш додааст ки масъалаи манъи сатру ҳиҷобро дар шакли як меъёри ҳуқуқиву маъмурӣ тартиб диҳад. дар маркази миллии қонунгузории Тоҷикистон имрӯз дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд ки пас аз супориши дастгоҳи иҷроияи президент дар ин замина як комиссияи вежа таъсис ёфтааст. рӯзи сешанбеи оянда як мизи гирд дар ин робита ташкил мешавад ва тамоми вазорату идораҳои давлати Тоҷикистон дар он ширкат меварзанд. маркази миллии қонунгузорӣ бар пояи назару андешаҳои вазорат идораҳо як тарҳеро дар ин замина таҳия хоҳад кард. аммо Абдулло бубин, то кунун низ мо ва расонаҳои дигар даҳо гузориш дар ин робита доштем ки сатрпӯшии занҳо дар кӯчаву бозор пешгирӣ мешавад. хабари манъи ворид шудан бо чунин либос ба идораҳои давлатӣ, ҳатто тарабхонаву тӯйхонаҳо нашр шуда буд аз ин пештар. пас зарурати дигар бораи баррасии ин масъала дар чӣ аст? шаҳло, воқеан ҳам мақомот пӯшидани рӯсариву ҳиҷобро ба далели бегона будан ба фарҳанги миллии либоспӯшии тоҷикон то ба ҳол ҳам танзим мекарданд ва тавре ҳам гуфтӣ маъмурони ташкилоту идораҳо аз воридшавии занон ба идораҳои давлатӣ ва ё тарабхонаву тӯйхонаҳо ҷилавгирӣ мекарданд, аммо ин заминаи қонунӣ то ба ҳол надошт. як нав тавсияи маҷбурӣ буд, аммо ҳоло зоҳиран мақомот мехоҳанд ба ин як нав ҷомаи қонунӣ бипӯшонанд ва ба пуррагӣ аз пӯшидани чунин либосҳо ҷилавгирӣ кунанд. ташаккур Абдулло, аммо бояд бигӯям манъи пӯшидани либоси мазҳабӣ аз ҷумла ҳиҷобу рӯсарӣ дар Тоҷикистон бо роҳ аз сӯи Созмону кишварҳои ҷаҳонӣ мавриди танқид қарор гирифт. ин ҳам дар ҳолест ки сарқонуни Тоҷикистон дар интихоб ва пӯшидани либос ба шаҳрвандон то ба ҳол маҳдудияти ҷорӣ накардааст.